Дуруд ҳамҷиёрони азиз, мо аз соли 2011 буд ки бо устод Мулло Зуҳур Тоҳирӣ устоду шогирд шудем ва ман дар назди устод ҳам баҳси мануалиро ёд мегирифтам, ҳам баҳси нуқтавиро ёд мегирифтам ва ҳам гиёҳдармониро. Ва устод аз гиёҳҳо калсиё тайёр мекард. Вақте ки устод аз гиёҳҳо дору тайёр мекард, беморони вай тез шифо меёфтанд. Ва ман савол медодам ки устод, чаро гиёҳдармонҳо бисёр ҳастанд, ана беморони шумо тез шифо меёбанд? Устод мегуфт ки меъёрро донистан дар кор. Вақте ки меъёрро медонӣ, аз кадом гиёҳ барои кадом бемор чӣ қадар меъёр дар кор аст, бемор тезтар шифо меёбад. Барои ҳамин писарам мегуфт ки меъёрро ҳатман донистан дар кор. Мо ҳам имрӯз аз гиёҳҳо чандин намуд калсиё тайёр мекунем. Калсие ки барои остеопороз ҳаст. Ана одамои калонсол устухонҳояшон беҳад мулоим мешаванд, беҳад тунук мешаванд. Барои онҳо калсие тайёр мекунем ки мағзи устухонро зиёд мекунад ва устухони дарунро мустаҳкамтар мекунад. Ва калсиёи тайёр мекунем ки мағзи сари инсонро кор мефармонад. Ин ҳамаш аз гиёҳ мешавад. ҳаст бо инак ферулахит ки Мулло Зуҳур Тоҳирӣ худаш тайёр мекунад. Ин меъдаро ёрдам мекунад, ҷигарро ёрдам мекунад ва чандин беморҳои дигарро шифо мебахшад. ҳаст замчи тоҳирӣ ки ин замч тамоми узви дарунро покиза мекунад, тоза мекунад, ашъҳои нодаркоиро аз бадан берун мекунад.